ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 3 январи соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Рости гап, имрӯз як ду хона ҳаст, якш аз шаҳри Бохтар, якташ аз шаҳри Нав, дига ҳамаи хонаҳо бардоро аз шаҳри Душанбе. Хонаҳои заминӣ ҳам ҳаст ва ҳам сексия бо нархи арзон аз Душанбе то ҳатто ки 130,000 сомона хона ҳастед дӯстон. Касе ки дами канал нав омагиай, мақсад меҳмон ҳастен, як донаи лайка қатъи подписатсия фаромӯш намекунед. Дӯстон марҳамат, агар ки шумо ҳам дошта бошед хона барои фурӯш ё ки мошин, дами рақамҳои рӯи навор буда занг бизанед, дар наворҳои оянда насиб боша мегирам, хонаҳои шуморо ҳам реклама мекунам. тамошо кунем ба азура. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якай Нозим зиёда аз чандсолаҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Борои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Якай Нозим муроҷиат кунед. чандсолаҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якай Нозим муроҷиат кунед бачаҳои азиз. ба эълони яками имрӯза мегзарем дӯстон. ана эълони якам ки ба мо акамон навор кардан, равон кардан, яке шумо ба чашми сар бибинен. хона дар ноҳияи шаҳри Нав, Селбури 1 мега, 6 дар хонаи 4 сотиқ замин дорад. Акамон нархи хонара 380,000 мега, боз ҳатман муомила. ҳамин хонада чизе ки десем бардоро, гилем, қолин, парда, чизе ки ҳаст бо тамоми чизи чораш, яъне савдо карда мешавад. рақамҳо сета рақами яка ҳастай, як рақами тоҷикишта WhatsApp аст ва якта дига дастӣ, дар рақами русӣ ҳам WhatsApp аст дӯстон. охириш 5878. ина марҳамат, навора хатон тамошо кунед, агар ки маъқултон боша. ҳолати хона ҳамин, состоянияш ҳамин хел. мактаб ҳасте дар наздикиш, беморхона дора. ҷои хона беҳтарин намега, 4 тарафаш маҳкам кардаги ба семен блок, бланк кардаги маҳкам кардаги. 6 дар хона бардоро, хона як хона, ду хона, се хона нест. 6 дар хона, 4 сотиқ замин. ҳатман ин хона боз аз номи канали Авто ТВ муомила карда мешавад. агар маъқултон боша зангш бизанед. ба дем эълон мо мегзарем инак дӯстон. эълони димо квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, нами поёни корвон дай бардоро. ёкинен квадраташ 42 метри квадратӣ дар 1 метр ду дар хонае. хитон медонед ки бардоро поёни корвон роҳи навай ку. хитон медонед ки ин хона байхе ҳолаташ, байхе состояниш дар нархи хелаш ҷавобгӯ, яъне ки арзанда, не ки боз бар замин қади нигоҳ накарда бардоро 330,000 боз муомила карда мешавад. бо арзон мешавад мега акмон. ёкинен рақамҳои дастӣ ва ҳам WhatsApp-шам мондагем 011 06 36 36 телефони дастӣ шако. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо прямои зангш бизанед. 980 88 66 21 бошад, анаида WhatsApp ай. ҳолати хона, состоянии хона ба худаш арзанда, ҷавобгӯ. нашои документҳо ман фикри дур нарава, яъне квартира сираш нафурӯшай. агар маъқултон боша зангш бизанед. ба сеюм эълон мо мегзарем инак дӯстони беҳтарини ман. эълони сеюм хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён мега, деҳаи Димитров 2. ёкинен бардорҷоно, 3 дар хона дорад, 17 сотиқ замин, яъне ки қариб 3 сотиқ замин будааст. нархша 350,000 сомонӣ мегад, боз муомила. рақам 92 91 55 58 дӯстон. WhatsApp астай. аз беморхонаи Қарабуло 600 метр поёнтар, яъне ёкинен 3 дар хона калдор ҳаммом дар дарунша мегад. 2 хона як калдорш тайёр, меҳмонхонашам нотамом якамтарак, светиш медонед ки 24 соатай қатъи обш. оби качайка дора бардоро. хона ба хишти пухта сохтагиай, 4 тараф маҳкам. 4 тараф маҳкам ба хишти пухта сохтагиай. боз муомила дорад. срочно фурӯшай. илтимос, касоне ки хайрдор нестен, аз шумо хоҳиш занг назанед мега. ба эълони чорум мегзарем инак дӯстон. эълони чорумон як дона равон карда ба мо снегоход бардоро. снегоход Ямаха меган, навай пачка, яъне ҳози ҷада наворш ҳам аста тамошо кунед бардоро. моторуш калонай, 3 силиндрай, солиш 2003. пробег
544 километр. Нархш 110,000 сомонӣ шеруи нар. Рақамаи WhatsApp ва ҳам дастии русиш ҳаст. Ниё кунед чӣ хел мерава. Ин кадом тарафҳоеде ки мақсад барф хеле бисёр боша, агар ҳамон тарафҳо барӣ, агар и пакриват мекунӣ. Рақам +7 915 194 57 77 дӯстони беҳтари ман. WhatsApp астаи марҳамат акада занг мезанед. WhatsApp шта ҳатман аз номи канали Авто ТВ муомилаи хуб карда мешавад. Ака намедонам нархша арзон монда ё ки қимат ушша қати хелиш чахчақ мекунем бардоро. Ба панҷум эълон мо мегзарем. Инак хонаҳои Душанбе аз ин яна ки сар шид. Баъзур тамошо кунед то охира шерои нар хонаҳо аз Душанбе. Дар Душанбе хонаи фурӯшӣ дар Гипразем айни ҳол ду комнатага 2 сотиқи замин яна ки заминия 380,000 сомонӣ. Рақама 073 74 92 92 дӯстон WhatsApp аст. ҳавли фурӯшӣ ай Гипразем бозорчаи Деҳқон 10 минута пиёда роҳ. об барқ доимия бардоро. ва дар хафои хона анҷемхона, бания, ҳоҷатхона, тандирхона ва боз хонаи заминӣ дорад. Хулас нашоти документҳо умуман проблем нест. Мактаб, боғча, мағоза, масҷид, поликлиника, бозорчаи вориси Сомон, бозори Деҳқон, бозори Корбон ва транспорт наздик аст. Маршруткаи рақамҳои 19 д 56 45 54 18 ҳам мерава. 18 ва 10 ҳам мерава ва ғайра. Наздикай хулас дӯстон хона ҷош беҳтаринай састани хишта ҳолати хишта хона ҷавобгӯ яъне ки хона навай ҳавли стяжка кардаги чор тараф маҳкам. Шашм эълон мегзарем. Инак эълони шашм хонаи фурӯшӣ ки ремонташ нотамом айни ҳол дидестин шумо каматон боз ремонт кардан дар кораи дар шаҳри Душанбе Фирдавсида айни ҳол 4 комнатага 2 сотиқи замин дорад. Ниё кунед хонаш багатия бардоро сигаб 370,000 сомонӣ. дар хона дар шаҳр бардоро ҳамвақт медонед ки шумо хай хона қимат аст. хонаҳои арзон ам ҳастай аз пешоз мебура бардоро тамошо кунед. рақамҳо 110 84 88 88 WhatsApp бо тамоми таҷҳизотош хона 100% муайё кардагиа чор тараф маҳкам акада занг бизанед 2 сотиқи замин дорад. эълони ҳафтум. Инак эълони ҳафтума хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе Лоҳур Села Тайланд мега касе ки аз шаҳри Душанбе бошад иҷора медонед шумо бардоро хитон 100%. адресоша чотка нависо негем бардоро гуфтестем бар шумо 5 комнатага 1 комната 2 комната не 5 комнатага нархаш 230,000 сомонӣ. хона аз берун нигоҳ кунем. агар бардоро камтарак ремонт талаб не ки даруни хона беҳад хушрӯ чотка даруни хона ремонташ средния яъне ки зиндагии хоксорона бардоро нашо документҳо проблема нест. рақам 918 46 45 76 WhatsApp астай. марҳамат дӯстони азиз. касе ки аз Душанбе аз Лоҳур Села аз ҳамин тараф мақсад хонахар ҳастен хонаи арзон кофтиса бошанд 230 боз муомила ниё кунед. эълони ҳаштум. Инак мегзарем дӯстон 15 та эълонаи давомаш ҳамаш аз Душанбе. дӯстон агар ки шумо дошта бошед хона марҳамат рақамҳои ки дар аввали навор мондам WhatsApp мо занг бизанен хона мошин замини шуморо ҳам реклама мекунем бардоро. дар Душанбе 2 комнатагай 2 сотиқи замин 130,000 сомон нархаш. адресаш Ваданасос да бардоро центри кӯчаи Амиршоев 600 метр аз сари роҳ обши 2 сотиқ замин дар хона расход дора бо каматам бихоҳи бардор медрои зиндагӣ мекунӣ не ки ба таби дилам яъне ки ремонт шахидам 100% кунам бугӯй агар бардор ҷон яъне ки боз камтарак расход карда мешавад ҳамин хонада. об свет ягон грамм мушкил нест. канализатсия омагия хоҳиш агар бихоҳӣ мега мегзарин яъне барои документҳо ако ҳатман якада занг бизанен нашо документҳо тариқи телефон ё ки аз наздикӣ боз муомила мекунем мега. ба наҳум эълон мо мегзарем. Инак эълони наҳумо хонаи фурӯшӣ дар Душанбе тарафи 9 километр да аманал ҳамон тарафо да бардоро 2 комнатага ниё кунед 4 сотиқи замин дорад. ҳолати хона бардоро 100%. яъне ки ҳавлиш айни ҳол стяжка кардаги нест не ки дарун берун ҳамом исоса ҳамаш хубай бардоро. нархаш 10000 кам 260,000 мега. рақамҳои тиселаш 931 87 37 01 дӯстони азиз. WhatsApp аст ё ки прямои дасти занг бизанед ай аманал 4 километр то пеши хонара. хона бо газа блок сохтаги айни ҳол дар хона 56 то 315 яъне калдораш 2/3 банияш 2/15 яъне 2/015 ҳамаш ремонтай бардоро бо қимонда маълумотро акада занг бизанед инҷа WhatsApp-аш ниё кунед охираш 3701 WhatsApp ва ҳам дастӣ
باز معامله کنه. یعنی بعد هم اعلان ما یک زمینک دوستان بهره همین قدر مهنت های ما یک دانه لایک چرا فراموش نمیکنیم. خانه در دوشنبه در دریاباد ایشم دکم نتاگه 6 سوتیق زمین دارد چخه که دستن شما خطوم بردارو ремонти хона айни ҳол коробкай не ки дарахтоам мебаъди ҳамдам дорад заминш барои курам беҳад хуб нархш 269 000 сомонӣ яъне ки 1000 сум кам 270 мега рақамҳои тисаш 939 49 63 49 ватсап аст. марҳамат муроҷиат кунед. ремонтиш коробка площа участка 6 даха 6 сотиқ замин дорад техсмотор дора бардоро об качалка свет ҳаст. дар хона 5 ба 3 хонаш 6 сотиқ замин срочно фурӯхта мешавад. бефоида занг назанед бардоро касе ки мақсад харидор нест мега илтимос аз шумо хоҳиш ҳам хеле инсонам ҳастан харидор нестанд просто медроян ғам метан бардоро илтимос аз шумо хоҳиш харидор набошанд занг назанед дӯстон. дар душаме дар дарёбод декомнатага 6 сотиқ 269 000 сомонӣ. ба эълони 11 мегзараминак боз хонаи фурӯшӣ дар душаме 100 микрорайон як комнатагаи айни ҳол 1 сотиқ замин дорад. касе ки сотиқи кам бикова яъне ки хонае ки мақсад калони бадам набошад средни боша ина баъри шумо ҳавлиёш стяжка кардага бардоро 220 000 сомонӣ нархаш рақамҳо 888 22 24 80 ватсап аст занг мезанед. ремонти хона айни ҳол коробка ҳисобш мекунем мира бардоро як комнатага то 27 метри квадрати айда бардоро ҳам хеле обши бигирам агар 100 микрорайон калцавой таксиҳои ҳисор шаҳри нав ҳамтарафода ҳаста. яъне як хонага фурӯхта мешавад срочно пул дар кора мега аз ҳамин сабаб фурӯхтестамаш. ина марҳамат ниё кунем бардоро буроди хона бад нест. ҳолаш состоянш обсвеш 100% документош ҳастай бо чид мефорад 220 000 сомон марҳамат мақбул боша. агар 12 эълон ма мегзарем инак дӯстони беҳтари ман хонаҳо бисёр аст айни ҳол тамошо кунем ба ҳазур бошен. хонаи фурӯшӣ дар душаме дар зарнисор аст айни ҳол ниё кунем хона зарнисор дай як комнатага дар 10 этаж яъне ки и хона сексия бардоро сексия ремонташ коробка яъне ки ҳоли 100% тайёр нест барои даромада зиндаги кардан. ниё кунем ҳолати хона ва шумо хитона маълумай состоянш маълум бардоро нархаш 260 000 сомонӣ мега камон рақамҳо ба +999 918 66 3066. агар ки мега одами серёзни бошӣ мақсад харидори конкретни бошӣ дар зарнисор сексиёи зарнисора бардоро дар 10 этаж айни ҳол 41 метри квадрати квадратшам бад нест. нашоид документҳо бардорҷон умуман дили дур наро мега яъне ки документҳо ҳастай обсвет пастяйни марҳамат кунед. ба 13 эълон мегзарем инак дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ дар душанбе профисоюз дай бардоро профисоюз як комнатага дар 5 этаж яъни сексия ҳолати хона бардоро мебинӣ просто ҳавасат мекуна хонара гирифтанда. як комнатага дар 5 этаж квадратшам бад нест бардоро барои средни оила хубай 33 метри квадрати нархаш 330 000 сомонӣ боз ҳатман муомила. рақамон 139 01 96 99 ватсап аст ва ҳам дасти марҳамат кунед дӯстони азиз. агар ки маъқултон боша акадан занг бизанед срочно я ҳуҷра гад дар наздикиш ниё кунем бардоро боғам аста хулас беҳад хона ҷои хуб дай откритий лестница последний дома бардоро и дом яъне ки 5 этажай дар 5 этаж айни ҳол аз ҳамин боло бардорон як ба чашми сар нигоҳ мекунӣ тамоми шаҳра мебинӣ бардорҷон. ҳуҷраи калонай обсвет ҳамаш ҳаста отоплени дора бардоро обсвет ҳаст доимӣ масоатиш обши 33 метри квадрати. ба 14 эълон мо мегзарем инак дӯстон хонаи фурӯшӣ дар душанбе дар назди коллеҷи тиббӣ ина баҳри одамое ки мақсад фарзандакош айни ҳол студент ҳастанд беҳад шумода қулай меғалта бардоро ду комната квадратшам калон дар 5 этаж ҳолати хона рости гап состояниш дахилиш ҷавобгӯ бардор ду комнатага дар 5 этаж обши 41 метри квадрати нархиш 335 000 сомонӣ рақам ба +992 904 06 07 97. ремонт нав ремонт кардагиай хонаи фурӯшӣ дар тарафи коллеҷи тиббӣ пеши медколлеҷ дай доми 7 этажай хонанеки худаш дар 5 этаж айни ҳол 41 метри квадрати дутакагия хонарада яъне бардорҷоно навай канализатсияи шаҳрӣ ҳаст качелка ҳаста бардоро маршруткаи 48 мактаб мерава яъне ба 15 эълон мегзарем инак эълони охирон мешавад дӯстони азизи ман хонаи фурӯшӣ дар душанбе
дар Синоҳай бардоро. Медонед хитон хай ҷой бардоро азиз. Як комнатага дар якум этаж, яъне ки ям сексия бардоро. Аввал хонаҳои заминиро монем, баъдан сексияро бардоро. Як комнатага дар якум этаж 35 метри квадрати хона беҳад калон. Яъне ки ҳолати хиша сестен хиша хона ҷавобгӯ 100% ремонт кардагӣ, нархаш 339000 сомонӣ. Рақам 882 22 33 70 дӯстон. WhatsApp аст. Шумо метавонед ки занг зада акада муроҷиат кунед. Як хонага дар маҳаллаи Испечак да бардоро. Обши 35 метри квадрати якум этаж. дӯстон ҳастем ба анҷоми барномамон, яъне ки вақти зиёди шуморо ҳам нагирифтам. Барои реклама марҳамат кинен. Агар ки дошта бошен хона дар навори баъдӣ мегирам, рекламатон мекунам дӯстон. Хона, мошин, замин фарқ надора, марҳамат кинен. Касе ки дар ҳамин канал нав омагия, лайк подписатсиро фаромӯш накунед. Ҳатман дар ҳамин канал обуна шавед. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне ки навори маро тамошо кардед. Аз шумо миннатдор. То наворҳои оянда дӯстони азиз, худованд ёру мададгортон бошад. Паноҳтон ба худо.